неъматуллоҳ маҳмадалиев сокини 70-солаи шаҳри душанбе ҳамроҳ бо наберааш ба ин ҷо омадааст то китоби нав ва писандашро харид кунад. аз кӯдакӣ китобхониро дӯст медоштааст. ман кӯшиш кардастам ки дар бораи таърихи гузаштагони худамон донам, хонам ва ба фарзандону наслҳои худамон бифаҳмонам, зеро таърихи норӯшани гузаштагони мо беҳад хеле норӯшан зиёд будааст. Ина барои ҳамин ман кӯшиш мекунам хоҳ дар китобхона, хоҳ дар дигар ҷо, хоҳ дар интернет ба воситаи интернет бошад, ман аз дигар адабиётҳо ман ҷустуҷӯ дорам ва имрӯз омадани яке аз сабабҳои ин буд ки ман дар бораи ҳамин гузаштагон ни худамон, ина дар бораи бузургони худамон бештар ман китобҳоро ҷустуҷӯ карда ёбам. неъматуллои бознишаста аз мазмуну муҳтавои китобҳои солҳои ахир чандон розӣ нест ва дар баробари гаронии қимати китоб инро як сабаби таваҷҷӯҳи кам ба китобу китобхонӣ медонад. ҳозир китобнавис бисёр шудаасту китобхон кам. китобхон оли ман бародару ёру рафиқоро мепурсам, китоб намехонам. барои чи? китоб бисёр, ҳамаш дар як китобҳо менависанд, дар китобҳои автобиографӣ, дар ҳамин дар бораи зиндагии худашон, гузаштаашон менависад як шарҳи ҳол ҳамин. лекин аз вай он қадар ибрати комил гирифта наметавонед. китобдорону китобфурӯшон ҳам аз таваҷҷӯҳи кам ба китобҳо махсусан ба забони тоҷикӣ нигаронанд. мегӯянд солҳои ахир китоберо ки фурӯши зиёд дошта бошаду онро китоби сол унвон кард ба мушоҳида намерасад. агар манзури шумо аз китоб бо забони тоҷикӣ ва дар фазои тоҷикзабонӣ бошад, ки фарогир бошаду серхаридор бошаду ё масалан таблиғоти бештар ё атрофш гуфтугӯ шида бошад, мо ҳамчунин китоберо то ҳозир мушоҳида накардем дар тоҷикистон. вале дар байни русизабон, яъне китобое ки бо забони русӣ ҳастанд ва мардуми русизабон бештар суроғ мекунанд, тоҷикое ки бо забони русӣ мехонанд, ҳамин китобҳои ба мисли Элиф Шафақ ё китобҳои ангезишӣ мисли Багати Папа Бедни Папа Сами Багатишлек ва Вилони ё Пауло Койл Алхимик, баъзе ҳамин китобҳо харидорои бештар доранд. вазорати фарҳанги тоҷикистон ҳар сол озмунеро бо номи китоби сол баргузор мекунад. با озмун китобро муаллифон пешниҳод мекунанд ва доварон ғолибони китоби солро муаррифӣ мекунанд ки ҷоиза ҳам дорад. ҳадаф аз баргузор намудани ин озмун пеш аз ҳама ду чиз аст. аввал тарғиби аҳли эҷод ба эҷоди китобҳои арзишманд, дуввум муаррифии китобҳои арзишманд барои ҷомеа. меъёрҳояш маълум аст, яъне ба эътибор гирифта мешавад ки ин асар то чӣ андоза арзиши бадеҳӣ дорад. ҳунари нависандагӣ ё шоирии муаллиф ба эътибор гирифта мешавад. хуб мавзӯъҳое ки вобаста ба номинатсияҳо ҳастанд дар ин озмун ба эътибор гирифта мешаванд. яъне дар маҷмӯъ ҳамаи ҷанбаҳои бурду бохти ҳамин асарҳо аз сӯи доварон таҳлил карда мешавад ва баъдан бо қарори мунсифона, яъне бар асоси риояи адолат онҳо тасмим мегиранд ки хуб ин китоб беҳтар аст ба кадом хотир. дар тоҷикистон пойгоҳҳои махсусе вуҷуд надорад ки ба таҳлили мушаххас кардани китоби беҳтарин ва пурфурӯштарини сол машғул бошад. агарчи бо дастури раиси ҷумҳури тоҷикистон дар марказҳои шаҳру навоҳии кишвар китобхонаҳо бунёд карда шудааст, вале бисёре аз онҳо холӣ ҳастанд ва рафи китобҳо низ зери гард мондаанд.